барои аз сари замин ва бо нархи нисбатан арзон дастрас намудани маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар шафати аксар роҳҳои автомобилгарди ҳудуди шаҳри ҳисор дукону фурӯшҳои хурд ташкил карда шудааст ки аз ин нуқтаҳои фурӯш ҳамасола садҳо нафар эҳтиёҷоти хешро бароварда месозанд. масъулини раёсати кишоварзии шаҳри ҳисор иброз доштанд ки қаблан деҳқонон дар бозор ҷои муайян надоштанд ва аз ин рӯ маҷбур мешуданд ки маҳсулоти худро бо нархи арзон ба миёнаравон фурӯшанд. ҳамин тавр маҳсулот аз даст ба даст гузашта қимати он низ боло мерафт. таъсис додани гӯшаи деҳқон ба манфиати ҳам харидорон ва ҳам деҳқонон аст. ин тадбир ба танзими нархи маҳсулоти кишоварзӣ дар саросари бозор таъсири худро мерасонад. баъди ин амал дар дигар дукону мағозаҳо низ нарх ба тадриҷ паст мешавад. дар ин минтақа қариб ки тамоми маҳсулоти кишоварзӣ кишту парвариш гардида ҳосили фаровону хушсифат рӯёнида мешавад. имрӯзҳо кишоварзон ва сокинони шаҳри ҳисор аз истифодаи мақсадноки заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ назди ҳавлигӣ ва президентӣ маҳсулоти тайёрро дар баробари он ки ба таври яклухт мефурӯшанд ҳамзамон дар назди хоҷагиҳо асосан шафати роҳҳои мошингард бо нархи дастрас ба фурӯш мегузоранд. баъди ҷамъоварӣ кишти асосӣ яъне баъди ҷамъоварӣ пиёз, картошка, гандум дар ҳамон ҷойҳо мо кишти такрория гузаронда истодем. асосан ҳозир ҷуворимакка барои дон, ҷуворимакка барои силос, баъд аз сабзавотҳо карам, гулкарам, боимҷон, лаблабои сурх, лаблабои ошӣ, баъд мани картошка киш карда истодаем. заминҳо дар дасти мо аст. мо бояд самаронок ҳамин заминро истифода барему ба ҷои як ҳосил 2 ҳосил ё 3 ҳосил гирему ҳамин даромади фоидаи нағз ҳам бинем. бо маҳсулотҳои тар тоза бозоромонро бояд таъмин намоем. қобили зикр аст ки таваҷҷӯҳи хоса ва дастгириҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба амалигардонии рушди устувории соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла тақвиятёбии истифодаи самараноку оқилонаи замин, технологияҳои муосири кишту парвариши зироат, истифодаи тухмии хушсифат, баланд бардоштани боздеҳи замин, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва дар маҷмӯъ таъмини фаровонии бозорҳои истеъмолӣ такони ҷиддӣ бахшида афзоиш ва суръати рушди нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ таъмин гардида истодааст.